Устод, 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 устод. Устод бахшиш, бахшиш устодҷон. Ақл ҳаст? Ақл ҳаст. Мур ба амрӯза. Устод. Ақл нест. Ким ту? Ман Мирзоев устод. Чикор мекунӣ? Ман дуде, ман шогирди шумо. 4 моҳ шид ами лифт кор накардеса. 4 моҳ. Ман ай ҳами якум этаж ина панҷум этаж шид пиёда пиёда. Пиёда пиёда. Пиёда пиёда. Барои бо пиёда пиёда мерем. Устод, устод. Ман омадам ки шумо экзамени мана бимонед. Ким ту? Ман Мирзоев, охи фамилия Мирзоев, номам Исфандиёр. Чандум курс? Панҷум курс хатм кардам дар донишгоҳ мехонам дар аудитория шумо. Хай, чикор кунем? Шумо баҳои мана монед устодҷон. Ман якум бор дидесам. Чӣ хел ту панҷум курс дар куҷо мехонӣ? Кадом факултет? Факултет? Фамилия чи? Программистида Мирзоев. Мирзоев, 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 Мирзоев. Мана Мирзоев 48 одам. Мана Мирзоев Исфандиёр. Ҳо, устодҷон. Мана ҳаст ку. Ман чӣ хел тра дарс набудам? Ту ғоиб дорӣ ба фикрам. Ғоиб бори ман тра набудӣ. Ту дарс набудӣ. Дарс набудӣ. Устод, ман 5 сол шуд ман дар шогирди шумо дар таки даст шумо мехонам, ман дарс ҳастам, бачи фаъол ҳастам. Чӣ хел шумо мана надидем? Чӣ хел тра дар дарс надидем? Ту дар дарс будӣ, ҳамин дарси ман набудӣ. Чӣ хел ман 5 сол шуд дар таки даст шумо кор карда хондистам. Хай дар синф, дар кадом синф мехондӣ? Дар синфи программистӣ. Синфи 15, аудитория 15. Аудитория 15. Дар куҷо мешидӣ ту? Хай гап зан, куҷо шуда мешидӣ? Чӣ хел ман ҳама донишҷӯро бинам мешиносам, туро якум бор? Устод, аудитория ку, дар байни аудитория якта сутун ай. Ман дар пушти ҳамон сутун будам, устод. Сутун? Ҳо. Ҳа, дар пушти сутун. Дар пушти сутун будам. Ҳей, хай ҳамира барвақт гӯй намешад, додар. Гӯш кун. Зачётката гир. Баъд кабинети ман биё, ба боғота мемон. Хоб? Э, гап нест, ҷон, ҳазор раҳмат. Зинда бошед. Хушрӯ хон бачам. Гап нест, гап нест. Ай рӯзе як кишкабирон ай ман қасом. Ма як кишкабирон шода гирифтам. Не, раҳмат. Бачам, ам хушрӯ хон монда як дам. Раҳмат, устодҷон, зинда бошед. Фаҳмо, зачётката гир, кабинети. Раҳмат, устодҷон, зинда бошед. Роҳи сафед, устодҷон. Майлиш, хоб, хоб, хоб. Бовар кун, ҳамин. Э, монда ишидем. Э, ту, э, Ассалому алайкум, устод. Шумо май тарзоне ба шумо, устодҷон. Ёрдам кунед? Не, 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 даст агир. Хай майли, ба ҳазур бурай, устодҷон. Нағз созе, устод? Нағз, раҳмат, холаҷон, хуб шумо нағз, хубед, саломатиё нағз. Устод, чӣ хеле холаҷон, ман шогирди шумо, устод. Май нашинохте. Шогирди ман? Шогирдтонам, устодҷон, ман дар таги дасти шумо мехонам. Ҳавай гуфтам ки ҳамин зачёткаро мемонде, устодҷон, дар ҳаракат вақтам каме ҳастай ки рез камерам. Чи зачётка то ҳоле монда ҷош ту ки ман чӣ хел якум бора тра дидесам, чӣ хел ту шогирди ман, ту чандум курси ки фамилия чие? Фамилия Маҳмадалиева. Маҳмадалиева. Муҳайё. Маҳмадалиева. Маҳмадалиева Муҳайё, устодҷон. Хайр, баъд мебинем. Не ки мухи ман тра якум бор дидесам, чӣ? Чӣ хел якум бор, устод? Ман 5 соли дроз майна окардам, азоб кашидам, дар таги даст шумо хондум, малиҷон. Аку вақт тамом кунӣ, тамом зачёткаи монем, равем. Чӣ хел ту шогирди ман ки ман тра намешиносам? Устод, чӣ хел шумо маро намебинед? Ман шуморо ҳар рӯз медидам, устодҷон. Ман 5 сол дар таги даст шумо хондум. Ин ака иншалло тамомкунанда, устодҷон, зачёткаи монем, равем. Шумо чӣ хел намешиносед шогирди худтонро? Аудитория дар ҳамон аудиторияи шумо. Ту дар кадом парта мешинӣ? Ман? Ман, устодҷон, ҳамин мобайни аудитория як сутун буд ку? Сутун? Сутун. Хоб. Анам қафои ҳамон сутунда ман мешиштам, малинҷон. Бача намур, бачадор бо ҳамин сутун? Чӣ хел сутун шуда? Устодҷон, моне хаяки зачёткаи равем аку, устодҷон. Биё як пеш дуро аввал ҳамон сутума як бор бинем кунем. Биё. Чӣ хел чума? Ку биё бирем бинем ку ҳамон сутун чайқай. Шумо 28 нафар дар пушти сутун ғунҷиде. Ҳазор раҳмат, акаҷон, ҳазор раҳмат. Худованд давлат ҳай зиёд кунад. Аллоҳу акбар. Сесмам бо я нуни дига ҳам мешавад. Майла, хуб. Ассалому алайкум, апаҷон, ясум те. Ма акаҷон эра биги дар қима дуо кун. Худои Парвардигор давлат ҳай зиёд кунад, чӣ муроду мақсаде ки дорад ба муроду мақсад бирасад. Аллоҳу акбар. Ҳазор раҳмат, апаҷон, ҳазор раҳмат. Имрӯза кор шид, ман рафтам. Ака ҳастам те. Намедонам. Акаҷон ҳастам те. Хаба хелане я ташсум наметан те. Ва. Салом алейкум, апаҷон. Ассалому алейкум. Ҳастам те. Ясам. Худованд парвардигоро ина рӯ ба қибла местам апаҷон. Худованд чӣ муроду мақсаде ки дошта боша ба муроду бирасона. Худованд ҳама вақт хона тӯйхона боша. Аллоҳу акбар. Раҳмат апаҷон. Раҳмат. Мошини хушкил дошта апа. Имрӯза шам шид. Э ака ҳастам те. Салом алейкум апаҷон. Салом алейкум. Ягон сумбуте апаҷон гишина мондам рости гап. Ягон сумбуте гишина монде? Ина ма акаҷон. Апаҷон, чӣ ма ҳама вақт 50 сум медодӣ, бо имрӯз 20 сум додаӣ? Бахшиду дарҷон, бача ма зан додестам, мара бифаҳм камтар вазъият безеба. Ман нафаҳмидам апа. Чӣ бачато нашоти ма зан метем ба? Саъдӣ, ман нафаҳмидим, ту мара ки ҷо овардӣ? Кирам? Мара. Гӯш кун Маниҷон, ман ҳамин очам да ваъда карда будам ки ҳамин донишгоҳро тамом кунам, баъд шумо да як келини мошиндор мегирам меёрам. Барои ҳамон ваъдаам да истодам, рафтем очам нигоҳ дора. Биё, биё, биё. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум устоҷон. Назир. Соди Саъдиҷон саломатият хуб аст? Ҳама назар тенҷи. Шумо назир устоҷон? Меша, меша. Бачаи калон шида, хеле буд набудӣ? И куҷо одам мегашти? Донишгоҳро буд кардӣ баъд? О, тамом кардем донишгоҳро тамом кардем устод. Э, беҳтарин, беҳтарин. Баъд кадом донишгоҳ буд кардӣ? Ҳамун физик охи. А, физик буд кардӣ? О, ҳамун шумо моро дарс омӯхтем ку физика. Бисёр фоида кард. Э, беҳтарин. Хай акат бояд аки дасти устодам гирифтан дар кор. Ба бабаҳои чанд хондеси аки? Чанд буд кардӣ? Ҳамин 4.5, ҳа Манижа? 4.5. 4.5? Аҳа. И мактаби миёна да оқа саводам надоштим, мебахша ки и кӣ мешава? Ина дига напурсидем. Бахшиш. И насиб боша мегирим ша. А, келиншаванда? Муборак шава, хай, муборак шава. Таки бахшиш пеши ҳамида ку қад саводам надошт дар мактаб, чи хе панҷ қади буд кадай ма ҳайрон. Саъдиҷон, хаки ҳамин бобати физик дад як саволут метавон. Як савол. Ина усалбара дидаси охи? Ина биё ҳамин қувваи барқ қати, свет, сими свет. Ина барои чӣ ман ҳамин сими света биқапам, мара свет мезана. Ина фарз кардем паррандо, ина мусича, ина мусича дар ҳамин сими свет мешина намезанаш. Ина ака ма сими света биқапам мара мезадасту, мусичара намезана. Барои чӣ? Барои чӣ ки устод? Вай мусичи бегуноҳ.